барои як кайк курпара оташ назанем. ами ҳар як девонаву ҷоҳилу аблаҳеро ки дар фазои интернет мебинем дарав блогер нагем. моро ба ҷурми дигару сарзаниш накунен. дар ҳамаи соҳа хубшам ҳаст, бадшам. худо раҳмат куна лоиқа мегуфт зиндагии гардовари якранг бошӣ, пас чаро аблаҳе аз бом афтад, гардани мо бишканад. ака баъзан вақт моро писхан мезанад. баъзе муттаҳаме ки ҳатто дар аму хонаи худшон ҳурмат надора. мега унаву блогерави, ҳама ба мара блогер шидай. мегум на ҳар дилбар тавонад дилбариро, на ҳар мирғ нолаи кабки дариро. ба истилоҳи дигар кори ҳар биз нест хирман куфтан. ҳар киро аз баҳри коре сохтанд, меҳри ӯро дар дилаш андохтанд. боре савори гурдаи мардум накардаем. худро ба неъмати гузаро гум накардаем. моро ба ҷурми оина будан шикастаанд, зеро ба рӯи санг табассум накардаем.